Криштиану Роналду ва Лионел Месси тӯли 20 соли охир дар футбол шоигарӣ доштанд. Ҳардуи онҳо дар якҷоягӣ 12 тӯпи тиллоиро ба даст оварданд. Ин натиҷаро бо даҳон гуфтан осон аст. Шоигарии онҳо баъзан вайрон мешуд ва танҳо ду нафар, Бензема ва Модрич, дар байн тавонистанд ки ин ҷоизаро рабоянд. Як савол мешавад ки агар Роналду ва Месси тамоман намебуданд чӣ мешуд? Бале, футбол ин қадар зебо намешуд, вале ки тӯпи тиллоиро соҳиб мегардид? Имрӯз мо ин мавзӯъро баъри шумо нақл хоҳем кард. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFood ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. соли 2008 Фернандо Торрес соҳиби ҷоиза мешуд. Он сол Торрес ҷоми Аврупоро бо Испания соҳиб шуда, беҳтарин бозингари финал номида шуд. Дар Премер-лига ба ҳайати сол шомил шуда, дар ҳайати Ливерпул 36 гол дар 46 бозӣ ба самар расонида буд. Он сол Торрес дар ҷои сеюм баъди Роналду ва Месси дар овоздиҳӣ қарор дошт. Яъне бе будани ду нобиға, ӯ аниқ барандаи тӯпи тиллоӣ мешуд. соли 2009 бошад, Хави соҳиби тӯпи тиллоӣ мешуд. Монанди Месси, ӯ 6 ҷоиза он сол соҳиб шуда буд. Беҳтарин нимҳимоятгар дар Ла Лига ва ӯ тавонист ки 41 гол дар 54 бозии дастаи Барселона ба самар расонад. Ба ҷуз ин ҳама, ассистҳояш ба 31 адад мерасиданд. Бо ин натиҷаҳо бояд тӯбро ҳатман ба Хави медоданд. Баъдан соли 2010 дӯсти Хави Иньеста метавонист тӯпи тиллоиро ба хазинааш барад. Баъзеҳо Шнайдерро лоиқ медонистанд, вале не, Иньеста бештар сазовор буд. Агар Шнайдер требли аврупоӣ карда бошад, Иньеста ду ҷомро бо Барса ва ҷоми ҷаҳонро бо Испания болои сар бардошт. Ба ҷуз ин, ӯ голи ғалабаоварро ба мунтахабе зад ки Шнайдер бозӣ мекард. Ҳам дар Барселона ва ҳам дар мунтахабаш Иньеста беҳтарин буд. Соли 2011 бояд ки Хави ҷоизаи дуюмашро, яъне тӯпи тиллоиро ба даст меовард. ӯ бо Барселона 4 ҷоиза аз қабили ҷоми Лигаи Чемпионҳо ва Ла Лигаро бо 20 голи задааш ҳамчун нимҳимоятгар соҳиб шуд. Хавиро беҳтарин плеймейкери ҷаҳон ва нимҳимоятгари сол дар Ла Лига номиданд. Ҳамчунин дар ҳайати асосии УЕФА ва 11 бозингари беҳтарин ҷойгир карданд. соли 2012 бошад, боз Иньестаро мегӯем. Ин навбат ӯ як ҷоиза бо Барселона гирифту бо мунтахаби Испания қаҳрамони Аврупо гардид. Дар он мусобиқа Иньеста беҳтарин бозингар гашт. Дар Аврупо беҳтарин бозингар шуда, дар Ла Лига беҳтарин нимҳимоятгар гашту ҳамзамон беҳтарин плеймейкери ҷаҳон эълон гардид. Дар 11 бозингари беҳтарини FIFA ҳам ҳамон сол шомил шуда буд ва танҳо Роналду ва Месси метавонистанд ки Иньестаро аз ҷом бенасиб кунанд. акнун ба соли 2013 мебинем. Ба фикрам шумо медонед ки буданашро. Франк Рибери. Ӯ кӯмак кард ки Бавария бори нахуст требли аврупоӣ кунад. 34 гол дар 43 бозӣ анҷом дода. Дар Бундеслига беҳтарин бозингар ва ассисткор эълон шуд. Дар Аврупо беҳтарин бозингар гашту, дар ҳайати асосии УЕФА шомил шуд. Албатта ки ба беҳтаринҳои FIFA ӯро ҷой намедоданд, агар аблаҳӣ мешуд. Ростӣ ҳатто бо Месси ва Роналду ҳам ӯ бояд соҳиби ҷоиза мешуд. соли 2014 ки ҷоми ҷаҳон гузашта буд, бояд ки яке аз бозингарони Бавария тӯпи тиллоиро мегирифт. Гап сари Мануэл Нойер меравад. Он мавсим 25 бозии бидуни голсардиҳӣ дар Бавария ва 4 бозии бегол дар мунтахаби Олмон ҳам дошт. Яке аз онҳо бошад, дар финал муқобили Аргентинаи Месси буд. Дар Бавария ҷомҳои маҳаллиро соҳиб гашту бо Олмон қаҳрамони ҷаҳон шуд. Беҳтарин дарвозабони ҷоми ҷаҳон ва дар Олмон, дар Аврупову ҷаҳон ҳам беҳтарин дарвозабон эълон шуд. Дар ҳайати асосии УЕФА ва беҳтаринҳои FIFA низ ҷой гирифта, ба ҳайати асосии Лигаи Чемпионҳо ҳам роҳ ёфт. ӯ натиҷаҳоеро нишон дода буд ки касе ба ҷуз Месси ва Роналду ӯро аз тӯпи тиллоӣ бенасиб намекарданд. соли 2015 вақт ба насли нави футболӣ расида буду Неймар метавонист дар 23 солагӣ тӯпи тиллоиро соҳиб шавад. ӯ дар 51 бозиаш дар Барселона 49 голро ба номаш муҳр зада буду кӯмак кард ки даста бори дуюм требли аврупоӣ кунад. Он мавсим дар Лигаи Чемпионҳо ва Копа дел Рей беҳтарин нишонзан гардиду дар Ла Лига беҳтарин бозингар эълон шуд. Дар ҳайати асосии УЕФА ҷой гирифта, ҷоизаи беҳтаринҳои FIFA-ро ҳам соҳиб шуд. Бе нобиғаҳо ин ғолибияти осон барои Неймар мешуд. Хуб дӯстон, умедворем навор ба шумо писанд омад ва агар идомаи онро дидан хоҳед, дар комментария қайд карданро фаромӯш насозед. То боздид.